дар фазои иттилоотии кишвар ва дар эфири телевизиони синамо боз барномаи донистан хуб аст қарор дорад. салом азизони дил. дар соли ҷадид рафту равиши барнома тағйир ёфтааст. мебаъд барномаи донистан хуб аст ҷиддӣ сурат хоҳад гирифт. яъне мо ба мавзӯъҳои таҳлилию таҳқиқотӣ даст мезанем ва худи ман ҳам мебаъд ҷиддӣ хоҳам буд. таи чанд соли охир маҳсулотҳои пастсифату сунъӣ ва ё муҳлати истифодабариашон гузашта марзҳову сарҳадҳоро ба таври қочоқ убур намуда вориди кишварҳои гуногун мегарданд. албатта ки аз ин ғизоҳои сунъӣ нафарони зиёд истеъмол мекунанд. хуб, як қисмати онҳо гирифтори бемории сироятӣ мегарданду як қисмати дигарашон бошад ҷони худро аз даст медиҳанд. чӣ мехӯрем? моро чӣ мехӯронанд? ба ин суолҳо барномаи навбатии донистан хуб аст ҷавоб хоҳад гуфт. ман муаллиф ва барандаи ин барнома Рустами Ғоибзод. ҳар он чӣ ки мегӯему нишон медиҳем, на бофтаи тахаюл асту ва на ороиши компютерӣ. дар идома шири сунъӣ ҳиндуҳо ва чиниҳо барои чӣ ва барои кӣ аз пластмас, салафан ё ин ки аз моддаи полиэтиленӣ биринҷ омода мекунанд. тухми синтетикӣ ва садҳо навъу намудҳои маҳсулотҳои ғизоие ки пурра аз моддаҳои кимиёвӣ омода мегарданд ва мо онҳоро истеъмол мекунем. Ки ин проблемаи глобалиро бартараф мекунад? дар сарҳади мо органҳои назоратӣ бояд бошанд ки онҳо ба воридшавӣ ҳатто ба таври қочоқ воридшавӣ ба дохили ҳар як мамлакат, мисол кадом мамлакате набошад, бояд ки воридшавӣ онро роҳ надиҳанд. табиби ҳар кас худи уст. барои чӣ ба хотири дарёфти пулумол инсонро ба марги сиёҳ гирифтор менамоянд? ҳамаи ин дар барномаи донистан хуб аст бо Рустами Ғоибзод. таваҷҷӯҳ ба ин наворҳо намоед. ин сабт дар яке аз ошхонаҳои чинӣ сурат гирифтааст. айни ҳол ошпази моҳир карами пекиниро бо истифодаи моддаҳои кимиёвӣ омода мекунад. ин карами сунъӣ иборат аз парафин, ранг, гаҷ ва моддаҳои хушбӯйкунанда мебошад. бубинед, бо гузашти 2 дақиқа карами сунъӣ омода гардид. ошпаз онро ба 2 қисм ҷудо мекунад. ҳеҷ кас дар мавриди сунъӣ будани он намедонад ва ҳатто шубҳае ҳам намекунад.
бори дигар ёдовар мешавем, ки ин карам пурра аз моддаҳои кимиёвӣ омода шуд. ҳамин гуна сабзавоту меваҷоти сунъӣ дар рафи кадом мағоза ҷой дошта бошад, ин аз тақдири харидор вобастагӣ дорад. аллакай тухмҳои сунъии чиниҳо дар тамоми кураи замин паҳн шудааст. ба аксҳо таваҷҷӯҳ намоед. муддати 2 сол мешавад, ки дар ин ҷо чунин шакли кор ҷараён дошта, тухмҳо пурра аз маводҳои кимиёвӣ омода шуда ба фурӯш гузошта мешавад. ва аз истеҳсоли тухмҳои онҳо қариб нисфи мардуми сайёра истеъмол менамоянд. дар ин самт мутахассисону коршиносони аврупо озмоиш гузарониданд ва ба хулосае омаданд, ки инсон ҳангоми истифодаи тухми сунъӣ гирифтори бемории саратон мегардад. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба тарзи омода кардани тухме, ки пурра аз моддаҳои кимиёвӣ омода мешавад. дар тайёр намудани он аз гач, карбогидрати калсий, парафин, ҷавҳари лимӯ ва ранги зард истифода мебаранд. бисёр вақт маълум аст, ки дар мағозаҳо, бозорҳо маҳсулотҳои зиёди ғизоӣ яъне ба савдо меравад, ки онҳо асосан дар таркибашон миқдори зиёди маводҳое, ки яъне ғизоҳоеро консерватсия мекунанд ва дуру дароз нигоҳ медоранд. яъне мо мебинем ва онҳоро бисёр истеъмол мекунанд. аз ҷумла мисол мегирем ролтон ва маҳсулотҳои зиёди ширӣ, маҳсулотҳои зиёди аз ҳасибҳо тайёр карда шуда, ҳамаи ин маҳсулотҳои зиёди кондитерӣ яъне қаннодӣ, ки дар бозору мағозаҳо ҳастанд, нӯшокиҳои зиёде, ки аз маводҳои сунъӣ яъне тайёр карда шудаанд, дар бозору мағозаҳо ба савдо мераванд ва истеъмоли онҳо албатта ба бунияи инсон, ба саломатии инсон зарари калон дорад. барои ба даст овардани манфиат на танҳо чиниҳо инсонҳоро ба марг рӯбарӯ мекунанд, дар ин самт амрикоиҳо низ таҷрибаи ғанӣ доранд. акнун тарзи омода намудани гӯшти сунъиро якҷо мебинем. ордро бо истифодаи якчанд моддаҳои кимиёвӣ омехта намуда, ранг зада, сипас борпеч менамоянд. бубинед, гӯшт омода гардид. метавонед бирён намуда истеъмол намоед ва гирифтори вазнинтарин бемориҳо гардед. ана ин тарзи дигари сохтани гӯшти сунъӣ мебошад. дар дохили оби хунук маҳлули кимиёвиро мерезанд ва аз болояш ранге, ки ба гӯшт шабеҳ аст, илова намуда каме чарбро низ дар гирдаш мепечонанд ва гӯшти сунъӣ омода мешавад. олимону озмоишгарони амрикоӣ барои тайёр кардани маҳсулоти гӯшти чораҳои гуногунро андешиданд. сипас ба орзуяшон расиданд. онҳо аз бадани ҳайвонот хунро гирифта, дар ниҳояти кор онро ба гӯшт табдил медиҳанд. чунин тарзи гӯшт таи 20 сол мешавад, ки дар бештари мағозаҳо ҷой дода шуда фурӯхта мешавад. ана ин ҳамон фаршҳои гӯштест, ки аз хуни ҳайвонот бо истифодаи маҳлулҳои кимиёвӣ омода гардида, аз онҳо хӯрданиҳое монанди гамбургер омода мекунанд, ки шумораи зиёди одамон бо иштиҳо онро истеъмол мекунанд.
имрӯз дар бисёр бозорҳо, дар бисёр роҳравҳо нуқтаҳои фурӯши ғизоҳои тезтайёр, бургер, чизбургер, дар баробари ин фурӯхтани пирашкиҳо. ва вақте ки мо назар мекунем, дар як равған, дар як пухтан қариб 10-15 карат, яъне пирашкиро мепазанд ва ба пешкаш мекунанд. ва бояд тазаккур дод ки дар як равған фақат як ё ду бор бирён кардан мумкин асту халос. ҳангоме ки дар он миқдори борҳои каратҳои зиёд мо бирён мекунем, дар таркиби он кансерогенҳои аминӣ ба амал меояд, яъне аминҳои саратоновар ба амал меояд ва агар инсон дуру дароз чунин ғизо истеъмол кунад, мубталои бемории саратон шуда метавонад. ва дар баробари ин ҳамон ғизоҳои тезтайёр низ барои саломатии инсон зарар доранд. зарари онҳо асосан дар чист? ба миқдори зиёд истифода бурдани ҳамон маҳсулотҳои бо номи кетчуп ва бо номи майонез, ки онҳо асосан таркибашон аз маводи, яъне консервантҳои кимиёӣ ниҳоят бой аст. наход ба инсоният буҳрони гуруснагӣ таҳдид мекунад. дар ин харита рангҳои сурхе ки мебинед, мардумаш аз гуруснагӣ танқисӣ мекашанд. танҳо дар соли 2011 дар африко 100 000 нафар аз нарасидани ғизо ҷон бохтанд. мутахассисон мегӯянд ки дар ҳар дақиқа 11 кӯдак аз гуруснагӣ инҷо мефафтад. дар умум ҳамасола 6 миллион нафар аз нахӯрдани хӯрок ба ҳалокат мерасанд. аммо ин маънои онро надорад ки дар тамоми дунё ғизо ба анҷом расидаасту инсонҳо шурӯъ ба хӯрдани моддаҳои химиявиро намоянд. як мисоли оддӣ ҳамин ролтон. мо бисёр вақт мебинем ки кӯдакон дар кӯча дар даст бо ҳамон маҳсулоти ролтон ба шакли хом аз пакет мекушоянд ва ӯро истеъмол мекунанд. ва чунин одамон, кӯдакон, агар доимо ҳамин маҳсулотро истеъмол кунанд, консервантҳо, маводҳои кимиёӣ ба пардаи луобии меъдаи онҳо таъсири ангезишовар ва зараровар мерасонад ва онҳо метавонанд дар айёми ҷавонӣ мубталои бемории илтиҳоби пардаи луобии дил, яъне пардаи луобии меъда, аз ҷумла гастрит, ва метавонанд ки мубталои ҷароҳати меъда гарданд. аз ин лиҳоз истеъмоли маҳсулотҳои табиӣ яке аз омилҳои солимии инсон ба ҳисоб меравад. ин ҷо ҳиндустон аст. 2 миллион мардуми ин кишвар қариб ки барои хӯрдан чизе надоранд. ҳиндустон на танҳо дар баробари истеҳсоли филмҳои гуногун жанр овозадор аст, инчунин дар истеҳсоли биринҷ мақоми аввалинро ишғол менамояд. як усули ғайриоддиеро ҳиндуҳо барои дарёфти пули муфт истифода мебаранд. онҳо аз пластмас ва полиэтилен биринҷ истеҳсол мекунанд. ана ин биринҷи сунъӣ баъди пухта гардидан. метавон зикр намуд ки аз пластмаса на танҳо биринҷ омода мекунанд. ҳамзамон дар ҷопон садҳо намуди ғизоҳо омода менамоянд ки аз онҳо шумораи зиёди сайёҳон тановул мекунанд.
сабзавоту меваҷотро низ ба таври сунъӣ омода кардан имкон дорад. дар мисоли банан, тарбуз, себ ва ба инҳо монанд, ки истеъмоли ин гуна маҳсулоти худсоз метавонад инсонро гирифтори бемориҳои гуногун гардонад. ин таҷрибаро дар мушҳо гузарониданд. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба муше, ки ғизои сунъӣ хӯрдааст. оиди истеҳсоли биринҷи сунъӣ, тухми сунъӣ ва истеҳсоли гӯшт имрӯз технологияи замонавӣ он қадар пеш рафтааст, ки инсон тавассути истифодаи он қодир аст ки ҳама чиро яъне пайдо кунад. лекин мисол гунаҳгор кардан дар кор нест, ки вай маҳсулотро фалон давлат тайёр кард ва онро дар мисол давлати мо истеъмол мекунад. барои он ки ҳамон маҳсулот ба давлати мо ворид нашавад, бояд дар сарҳади мо яъне чӣ бошад, дар сарҳади мо органҳои назоратӣ бояд бошанд, ки онҳо ба воридшавӣ, ҳатто ба таври қочоқ воридшавӣ ба дохили ҳар як мамлакат, мисол кадом мамлакате набошад, бояд ки воридшавӣ онро роҳ надиҳанд. ва дар ҳақиқат ин маҳсулотое ки ман гуфтам, мисол ман гуфтам, ки аз палма чӣ қадар маҳсулотҳои қаймоқу равгани маскаву маргарини зиёд истеҳсол мекунанд. аммо аз ҳамон маҳсулотҳои пластикие ки шумо гуфтед, имрӯз технология метавонад ва ин вазифаи органҳои назоратии ҳар як давлат аст, ки нагузорад ки чунин маҳсулот ба ватани мо, мисол ба давлати ба ҳар як давлат ворид шавад. истеъмоли онҳо бар бунияи инсон зарари ниҳоят калон дорад. истеъмоли маҳсулоти аз маводи аз маҳсулоти пластикӣ тайёр карда на ин ки ба ҷигар, балки ба рагҳои хунгар ва ба қалби инсон таъсири ниҳоят сахти марговар ҳатто мерасонад. бояд коре кард, ки чунин маҳсулотҳо дар дастархони мо пайдо нашавад. дар идомаи барнома мо наворҳои маҳсулотҳои ғизоие, ки аз маҳлулҳои кимиёвӣ ба таври сунъӣ омода гардиданд, бидуни шарҳ нишон хоҳем дод. техника ва технология бо суръати кайҳонӣ рушд кардааст ва рушд карда истодааст.
аммо ин маънои онро надорад ки мо бояд бо истифода аз технологияи муосир баъзе маҳсулотҳои сунъӣ омода кунему ҷони ҳазорон нафарро зери хатар гузорем. хуб баъзе аз нафарон барои манфиати худ барои дарёфти пули муфт чӣ тавре ки дар барнома дидед хуб маҳсулотҳои сунъӣ месозанд. албатта ки ҳар як кадоми он маҳсулотҳо бо истифода аз маҳлулҳои кимиёвӣ омода мешавад. ҳар як кадоми онҳо ҳатто қодир аст ки дар як сония ҷони инсонро нобуд кунад. мо умедворем ки чунин молу маҳсулоти пастсифату сунъӣ ва муҳлати истифодабариашон гузашта ба кишвари мо ворид намегардад, вале ба ҳар ҳол пеш аз фурӯ бурдани луқма аз сатҳу сифати он биандешед, андеша кунед. хуб вақте ки ба мағоза меравед албатта ва албат сатҳу сифати маҳсулотро аз назар гузаронед, бинед ки дар таркиби он чӣ аст, ин маҳсулот аз куҷо ворид гардидааст. то ин дам бо шумо будам рустами ғоибзор бо барномаи таҳлилии донистан хуб аст. хайр, тансияту хонобод бошед.